ноҳияи лахш дар баландии 1795 метр аз сатҳи баҳр ҷой гирифта, аз канораш дарёи шӯҳратёри Сурухоб ҷорӣ мешавад. Сурухоб ба ҳайси як руди калоне аз марзи мамлакати ҳамсоя Қирғизистон ба хоки Тоҷикистон ворид шуда, аз руду фаввораҳои кӯҳӣ ва пиряхҳои бузурги қаторкӯҳҳои азими ҳудуди ноҳия қувват гирифта, серобу пуртуғён мегардад. Сурухоб гоҳи ором ва гоҳе бо шуру валвала поин омада, дар мавзеи сари кӯли ноҳияи Нуробод бо дарёи Хингоб меомезад ва дарёи овозадори Вахшро ибтидо мебахшад. оби Сурухоб ранги сурхи хокиро дорад. тибқи ривояти кӯҳансолон оби онро хоку регрезаҳои сурхранги канори соҳил ва ҳама пуштаҳои ҳудуди ноҳияи лахш ва аз он ҳам болотар сурх карданд. ноҳия захираҳои зиёди хоки кулолро дорост. ноҳияи лахш чун ноҳияҳои Ванҷу Рӯшон ва Шуғнону Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҳудуди Боғи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мешавад. ҳудуди он барои ҳифзи дарозмуддати олами набототу ҳайвоноти нодир басанда аст. дар ин мавзеъ ҳайвоноту ҷонварони зиёде маскун ҳастанд. тамоми зебоиву латофат ва назокати табиати диловезро дар ин ҷо метавон вохӯрд. дар ҳудуди ноҳия дараҳои зиёде мавҷуданд. дараҳои сарсабзу хӯрами ин ҷо ҳамагӣ номҳои аҷибу ғалатӣ доранд. дараҳои дилфиреби Тилве, Назарайлоқ, Торондара, дараи Мушкилгузар, Сариҷар, дараи Пиёзӣ, дараи Путокул аз ҳамин зумраанд. дар боби ҳар яки он қиссаву ривоятҳо миёни мардум хеле зиёд аст. тибқи ривоятҳо Назарайлоқро ҷавонмарди бо қаду басту нерӯи тавоно бунёд ниҳодаву на ҳар нафаре дараи баланди Мушкилгузарро убур карда метавонад. Телверо девонадара ҳам мегӯянд. ҳавои ин минтақа поку муаттар ва накҳатангез аст. шояд ба он хотир ки ин ҷо дар баландиҳои аз 2000 метр зиёдтар зуд борон меборад ва ё дар баландиҳои бештар аз 4000 метр бошад, ҳатто боридани барф низ моҳҳои июл ва август ба мушоҳида мерасад. қад-қади дараҳои лахшонзамин аз ду тараф доманаҳои фарроху густурдаи баландкӯҳ бо гулу гиёҳҳои шифобахш, дарахтони сарсабз дар мавзеъҳои сабзу хуррам ва пурасрор пеши назар ҷилва мекунад. таи солҳои охир миёни сайёҳон дараҳои хушманзараи лахш ки дар онҳо сайёҳии шикор, экологӣ, кӯҳнавардӣ, обӣ, пиёдагардиву аспсаворӣ беш аз пеш ривоҷу равнақ меёбад, маҳбубияти хос пайдо намуда ташрифи сайёҳон ба ин мавзеъҳо меафзояд. майдонҳои васеи кишти картошка, боғҳо ва дигар зироатҳои полизӣ аз меҳнати ҳалолу самимӣ ва софдилонаи ин мардуми минтақаи баландкӯҳ шаҳодат медиҳад. аз чор тараф шашраҳои кӯҳӣ ва руду дарёчаҳои беқарору шодоб ба ин мавзеъ ҳусни тоза мебахшад. ин мавзеъ бо дараҳои сабзу гулпӯш, иқлими гуногунранг, табиати диловезаш аз дигар манотиқи сабзу гулпӯши мамлакат фарқ мекунад. канори пайраҳои кӯҳӣ дарёчаи шуху зулоле бо ҷилва ба поён сарозер аст. онро мардуми таҳҷоӣ Кабутоб меноманд. Кабутоб аз кӯҳҳои Осмонбӯс ибтидо мегирад ва нахуст дараи Назарайлоқро убур карда, сари роҳ ҷараёни беқарорашро аз дигар руду чашмаҳои кӯҳӣ пуроб менамояд. ҳудуди ноҳияро кӯҳҳои устувору Осмонбӯс иҳота карданд. кӯҳҳои баланд манзараҳои дилфиребе доранд. дараи Тамдиқул дар ин миён бо чашмаи оби шифобахшаш писанди сайёҳони дохиливу бурунмарзӣ гардидааст.
аз ин баландӣ манзараҳои гирду атроф, қаторкӯҳҳои рӯбарӯ ва дигар деҳу дараҳоро ба хубӣ метавон мушоҳида кард. қуллаи Исмоили Сомонӣ баландтарин қуллаи Тоҷикистон аст. он аз сатҳи баҳр дар баландии 7495 метр воқеъ гардидааст. ин қулла дар феҳристи қуллаҳои баландтарини ҷаҳон мавқеи 50-умро мегирад. ба ҷуз аз қуллаи Исмоили Сомонӣ, боз дигар пиряхҳои бузургу кӯҳансол аз қадим диққати сайёҳону олимонро ба худ ҷалб кардааст ва ҳоло бошад макони дӯстдоштаи сайёҳону кӯҳнавардони дохилу хориҷ гардидааст. имрӯз низ ин анъанаи наҷиб бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва пойдории сулҳу субот дар мамлакат аз нав эҳьё гардидааст. азбаски 95% ҳудуди ноҳияро кӯҳсор ташкил медиҳад, дар ҳудуди он чандин сол боз экспедитсияҳои байналмилалии кӯҳнавардӣ барои фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ гузаронида мешаванд. аз ноҳия ба сӯи ин қулла роҳи махсус аст, ки кӯҳнавардонро ба майдончаи Москвина раҳнамон месозад. зеро табиати ноҳия бештар барои рушди сайёҳӣ, экологӣ ва кӯҳию варзишӣ мусоид мебошад. ин ҷо табиат пеши назар тамоман бо дигар ранг ҷилва мекунад. гулу растаниҳои худрӯй ва сабзазори хуррам аз насими серуни кӯҳсор мавҷ мезанад. машомро бӯи сабзаву гиёҳи навруста муаттар мегардонад. атроф ҳама сабзу гулпӯш аст. болотар аз деҳаи қуштагирмон тақрибан дар масофаи 3 километр аз дили кӯҳҳо оби чашмаи яхин селҷӯшу хурӯш ҷорист. дар ҳудуди ноҳия чунин чашмаҳо хеле зиёданд. лахш бо чашмаҳои шифобахш, шаршараҳои зебо, боду ҳавои тоза ва дараҳои зебоманзараш машҳури мардумони олам гаштааст. оби поку мусаффо аз баландиҳо роҳи худро ҷуста то ба ин ҷо мерасад ва бо вуҷудаш канори дараи сабзро зебу зинат мебахшад. сокинони таҳҷоӣ бар он назаранд, ки оби ин чашмаи кӯҳӣ ба чандин дардҳо давост. ноҳияи лахш дар баробари машҳур буданаш бо кӯҳҳои баланду бой аз захираҳои обии минтақа ва чашмаҳои шифобахшаш инчунин мавзеи мувофиқе барои сайёҳати обӣ ё худ рафтинг мебошад. дар чандин гӯшаҳои ин диёр кӯлҳои табиӣ ва ҳавзҳои азим мавҷуд ҳастанд, ки диққати дилхоҳ бинандаро бо покию зебоии худ мафтун мекунанд. қисме дар пастиҳо дар назди деҳа ва қисми дигаре дар баландиҳои зиёда аз 3000 метр ҷой гирифтанд. дар кафи кӯҳсорон ва домани баландкӯҳ оби кӯл мавҷ мезанаду чун ёқути назаррабо медурахшад ва аз самарааш табиати атроф сабзу хуррам мегардад. хулосан ноҳияи лахш яке аз минтақаҳои зебодиёри мамлакат буда, бо руду кӯлҳои мусаффо, олами нодири ҳайвоноту наботот, кӯҳҳои осмонбӯс ва мардуми меҳмоннавозаш ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи дӯстдорони сайру сайёҳат қарор дорад.